дар ҳавзаи интихоботии Турсунзода 5 ва 80 участкаҳои овоздиҳӣ барои диҳандагон кабинаҳои овоздиҳӣ, утоқи модару кӯдак ва хонаи табибон муҳайё карда шудааст. дар интихоботи имсола дар шаҳри Турсунзода 170642 нафар, ки аз онҳо 10200 нафарашон бори нахуст дар интихобот ширкат меварзанд, ба рӯйхат гирифта шудаанд. дар участкаҳои интихоботӣ ба рӯйхатгирии интихобкунандагон ба пурра ба анҷом расонда шуд. имрӯзҳо тақсими хабарномаҳо ба интихобкунандагон шуда истодааст. тамоми шароитҳое ки барои овоздиҳандагон ҳаст муҳайё карда шудааст. маводҳои антисептикӣ ба пуррагӣ дар участкаҳои интихоботӣ таъмин карда шудааст. ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҳайё аст, аз ҷумла компютер, маводҳои иттилоотӣ дар бораи интихобот, рӯзномаву маҷаллаҳо ва дигар ҷиҳозҳои зарурӣ ки ба фаъолияти корӣ лозиманд дар ихтиёрашон аст. пурра аз рӯи нақша ва дастуромалҳои пешниҳодшуда омодагӣ дида истодаем ва утоқҳои алоҳида, ҳуҷраи модару кӯдак, ҳуҷраи тиббӣ низ омода аст. ҳуҷраи алоҳида барои утоқи кории комиссияҳои интихоботӣ низ тайёр буда, тамоми ҳуҷҷатҳое ки дар дастуромал пешниҳод шудааст аллакай омода ҳастанд. кабинетҳои овоздиҳӣ, хонаи модар кӯдак, ҳуҷраи тиббӣ ва ҳуҷраи кории комиссияи участкаҳои интихоботӣ пурра омода мебошад. мо бо бавории том гуфта метавонем ки санаи 11 октябр ки маъракаи сиёсии умумии ҷумҳуриявӣ мебошад, бе ягон камбудӣ ин чорабиниро мо мегузаронем. бояд тазаккур дод ки ба масъалаи кори тавзеҳотӣ ва паҳн маводи иттилоотӣ таваҷҷӯҳи зиёде дода мешавад. сафари кормандони комиссияи ҳавзавӣ ба минтақаҳои дурдаст ҳамчун паҳн маводи иттилоотии зарурӣ дар марказҳои деҳот идома дорад. тибқи нақшаи дастурамали интихоботи дар пеш истода, участкаи мо ҳамаҷониба омода аст. мо тибқи нақша ҳуҷраи модару кӯдак, ҳуҷраи тиббӣ ва дигар ҳуҷраҳои овоздиҳиро омода кардаем ва боварии комил дорем ки интихоботи дар пеш истодаро бо сари баланд мегузаронем. участкаи интихоботи 9 ки дар шаҳраки якум дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 86 воқеъ аст, барои интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи шароитҳо муҳайё карда шудааст. иштирок дар интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод ва ҳатмист. ҳамаи шаҳрвандон мувофиқи қонунгузориҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон ҳаққи иштирок дар интихоботро доранд, зеро дар ин рӯз шахси боваринок ҳамчун президент барои 7 соли ояндаи давлатро озодона интихоб менамоянд.